Асл. Асл. Қалайшму? Зӯр. Саломатта назми? Ҳа? Коро чӣ? Зӯр. Ҳамаш зӯр? Ҳа? Вай, иқа шумо имрӯз фассон? Косметика молда. Косметикаҳо ки молдон дид. Да пурда молдам, ҳама чизи молдам. Помада молдам. Ям накун гуфтам, сека кудуму хуни унткада чим пешим бада онда. Ҳамаша русска омдид, сека омдид. То омдан ҳамаха омдидми? Ҳа. Дуни марушка ҳам киштидми? Ҳа. Сони ваҳо хандид. Ехте, кушоида курӯятон гуфтам-не? Ҳа, сони ман гуфтам ие, косметика пудра молдам, чими ҳа, гуфтам харатка чонакада. Ин уже таги дари инҷо омдан хека дидан сиёх. Уже чока мешад уже инҷо омдан ба. Инҷо омдан ба почкам даркам ман ҳам тунам рафтам. Почкам дарка сали инҷо ақла наздик не. Ҳа, дур будаст на хонтон. Гуфтам ки ямба ақла ҳамчи зиндагонӣ кунем мегуфтам. Не гуфтам. Хони худомо зӯр гуфтам. Ҳа. Е гап нест. Сон гуфтам ки нехи нехи не. Ҳам мекунем кун зиндагонӣ мекунем гуфтам. Не гуфтам. Молодец. Номатон чӣ шумоя? Несхан. Ҳа? Несхан. Мӯнисахон? Вай, чанд сол шумо, Мӯнисахон? 4. 4 солда. Шумо вайми имрӯз ман ба чизҳо тайёр кардид? Авқот. Авқот тайёр кардид? Ме чӣ авқот тайёр кардид? Пирог, ҳама чиз тайёр кардам. Ҳозир овардид шумо ман ба? Ҳа. Пирог чӣ қадар вай? Пироги чӣ қадар овардид? Пирог овардам, сони вай буд. Тор буд, ҳамда нимаш монда буд. Нимашро вай накардаму ҳамаша тайёр кардам. Вай. Торти навай туруш шуда буд. Туруш шуда буд? Чокитто овардид шумо ман ба? Ҳозир овардам. Сони хушра шудаму. Сони автома хушра кардаму. Сони тез анҷом пештам. Ва туфличома харидагимо нею. Чокитто иная? Ина сохтам худам. Сохтидми худатон? Ҳа. Худатон шумо туфли сохта метавонед? Не охе. Худатон не сохтидми? Ҳа, верим бидидо. Да? Куҷошо сохтид шумо? Ҳама ҷоша ман ҳам тикадам, яхе ҷароҷарқо сохтаму. Яхе ғеҷонко сохтам, мақалако. Не, анча хушрӯ месохтид. Ҳа, инҷош. Ин чанд бор месохтид? Ина ҳам шумо як сомон метиҳам. Ва ҳаво миллион сомон метиҳам. Ман ба через косид, худдику гап нест. Ман ашо мехарам оле. Шуд. Шумо шундам ҳама давлатҳои президентҳошо медонистед? Да, ани куҷоҳое медонед? Ябо гуфтатид чи? Ани Россия ким? Россия хоб дидагим. Россия хоб дидагим. Ани Россия хоб дидаги шумо? Ҳа. Ким номашон дида будааст? Номашон вай буда. Бинам ки номашон вай. Вай, ҳа, ким? Номашон дида будааст? Номашон вай. Путин. Буд Путин. Путин. Ҳумкой будаги сони ваё гиркаштиён. Ким, Путинми? Е, е, Путин гиркиштиянми? Ва гиря мекардиянде? Ваё гиркаштиён. Унҷа мена қадри гаштум ҳай. Куҷонда? Мактабонда будаги. Сони ҳамҷа шиштаги ҳама пир шудаги. Вай, гаштум гиздаги. Ҳа. Ай, ай, кутташа унтунтукадаги. Нашинад гуфтаде? Ҳа. Ҳама ҷо унтунтука авшондига, авшондига, авшондига. Путин ҳам ба гира кадами? Ҳам ба гира кадан де Путин? Бо кадом президентҳое медонед? Кой ба кой ба мирим, кой ба мерим. Ҳам ба Путин гира кадаги, гира кадаги. Шумо ёнашонанда будидми Путинни? Ҳа, ман Алда кардидми Путинни? Шуд, гиря накунед, бебоҷон шуд гуфтаги, шуд, шуд гуфтаги. Сони вай кадаги. Чизе кадаги? Ваю гиря кадаги, сони шлоп фи ҳама ғалтидаги. Вай, бо куҷо президент чӣ медонед шумо? Вай, ваям медонам. Ани кадом давлате? Ани Эмомали Раҳмона. Ин Тоҷикистон ам ё Эмомали Раҳмон президенто мо ам? Эмомали Раҳмон, Путин. Окей, Трамп чи? Трамп? Трамп. Трамп ани куҷо? Трамп ани вай. Куҷо? Ани Ӯзбекистоме, Қазоқистоме, намедонам куҷо. Америка, Америка. Ани Америка. Шумо ман ба шеърам тайёр кардед имрӯз? Ҳа. Кадом шеър? Шеър тайёр кардам. Тоҷикистон, модари ҷон, шукри модар мекунем, зарраи хоки туро ҳавас нигавҳар мекунем. Е, молодец! Анча шеърҳои нағз медонистед. Шумо вай десаду маълумотон афсонаам гуфта додагӣ? Чӣ хел афсонаҳо медонед? Бебон гуфтам, ки касал шудам. Ким касал шуд? Ма. Чо касал? Сони одамои ганда омад хонумова, тур, тур гуфта, ҳама кучкош овард, тур гуфта, баста монда, вак, вак, вак кадо. Бинам, ки оҳо шоҳ шуда, пир шуда мондаги, задаму калтаки ишкамашба, ҳама чизи хонда, ҳамаша. Шумо касал шудед, тамиха мекунед, мезанед? Ёнбошка мешинам, шуда мезанед. Мезанед. Ман якта афсона гуфтед. Буд, набудаги, якта Баҳром будаги, Баҳром. Хуб. Сони вай кадаги. Ин дар бораи зеки афсона? Ин афсона дар бораи вай. Баҳром. Ҳа. Дар бораи Баҳром рафтем. Хуб, Баҳромҷон будаги. Ҳа, Баҳром будаги. Сони як дафъи вашба гуфт, ки мактаб омада, донака шиканам ва шиканами ё не, мегуфт, ки не, ве шинон духтарам, гуфт, ки писарам, гуфт. Баҳром духтар намешавад ку. Баҳром писар мешавад. Баҳром писар мешавад. Хуб, шинон гуфтиян донака. Сони чо кардааст Баҳром? Сони Баҳром вай, сони шинон ва чу ин донака гум мекунам, чува ин ина задолу мебурод, гуфт, ки сони задолу буромдаги, сони вай зебуд. Зебуд, зардолу дарахташ буромад? Не, набуромдаги. Сони чува ину буромдоз, ину гум мекунем ва, гуфт, ки не, гуфт, ки обте ин сони мебурад. Ҳа, ва ё ҳамто об надодагиде. Палтачама сони духтам худам ҷооча тер кардам. Донак зи шуд сони? Донак, донак. Донак сони сабзи як дафъа аҷуз омад, сони ҳамун буромаду Баҳром конда худа истод. Сони якта те Баҳромҷон, бачам. Аҷуз кампирме? Буд, муштафиди минҳум. Аҷуз кампир? Хуб, сони додагиме вай Баҳром? Чандта додааст Баҳром? Овшондиги, овшондиги, не, фуромда те, гуфт, фуромда чиёд, сони қабда бурафтаги. Юхти, аҷуз кампир қабда бурафт. Сони давидаги, ҳозир ман Баҳромҷонона пухта мехӯрам, гуфтиги, давидаги, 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 сони вар шудги. Зе шудаги? Сони давидаги, ҳам шап шудаги, кой ба бачам мебиё, гуфта, бош гиргаштаги. Хуб. Сони вай кадаги, сони ҳоқай када, гира када омад аҷуз кампир, бо вай кадаги, бо Баҳромҷон, ҳа, бенаки нест. Ехти, Баҳромҷон нест. Баҳромҷон куҷо рафтааст? Сони хонашон рафтааст. Ҳач бо ме бо бобка ҳамне меқпам, гуфти. Аҷуз кампир гуфтаса ина? Ҳа, ҳамуна сони ҳамқай кадаги ё. Хуб. Мо додомба ёрдози ю ҳамон таҷикшо китспа мерам гуфт. Ю гуфтам, бинам ки бутун дур бас унҷа. Сони ҳайф ки омдим, гуфтам. Е, чура ҳайфи ки охи? Риста омдид ку, главное. Ҳа, зӯр буда. Акун бо мебиям, бо мебиям. Шуд, реҳа айзод кардид ми охи? Ҳа. Ҳа, шуд, бо омдан гирид. Мо ҳаминҷанде. Ҳа, куҷо мерид? Тӯй пӯйбе намеридам? Не, ман тӯй пӯям нест оле. Оли тӯй пӯй ба вақт гӯед сале. Тӯй пӯй шавад, ман шуморо ҷеғ мезанам. Ҷеғ занам, фатчитон пушти мебид ми? Фатчома пушти мебиям. Чӣ қадр усул мекунам, медонӣ? Хуб, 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 чӣ усул мекунед? Ҳамхе ки усул мекунед? Бида бо кун бо шишта усул кунед? Мекунам. Молодец те, шумо расо зӯр усул мекунед. Тӯйба ҳамхе усул мекунед, а? Ҳа, шуд, бо бошинед. Кане? Шумо ганда активный будед. Десаттон бе ҳама вай шумо ҳаст ё аълочи? Ҳа, ман ҳар рӯз панҷи столча мегирам. Ақли панҷ яқон намемонӣ, мемолима. Я бо бір оюн ту разнообразие мегӯед ме? Ҳа. Юҳ пай мемонам мегӯем шумо бе? Ҳа. Юҳ пай мемонам гуфтам, киштам ялези, ялези акун се монда. Хайрият ки гуфтам. Хайрият ки се гифтам гуфтид бе? Ҳам ҳам сол. Киштам. Ялези. Сони се монда. Со хурсанд шудам рафтид. Се гифтам гуфта. Якуми духтарча ки се гифта хурсанд шудиган шумо. Аку панҷ дилтон ба зад де? Панҷ дилам ба зад. Панҷ баҳои ҳама зӯри ҷаҳон. Ҳа. Шумо кемика. Сони баъда ман ба зиқ шудам. То кай ман панҷ мегирам гуфтид ме? Ҳа. Э, шиш мони нагуфтид ме метон бе? Ҳа, шиш монам гуфтам. Пожалуйста, радио гуфта. Гира кардам, сони обочимама тоза кардам, ҳам тикиштам. Вай, шиш мондам мисони? Ҳа, шиш мондам. Шиш мондам. Кӯзмолчоқо медонид? Ҳа? Кӯзмолчоқо духтарчо дастшон мекидиян ку? Ҳамуна кунанд, ага чишм намедарод гуфта гап будааст. Ҳаққони кунед, ага чишм намедарод ме? Намедарод? Намедарод ме? Ага чишм дарод, зе мешавад ки? Чишм дарод, чишмро дар мекунона. Чишм дар мекунад, одам ба чишм дарод. Ман ҳам ки истон будам, бо хобам мебиёд. Вай, хоба наз медид бе шумо. Ман бутун шабу рӯз хоб рафтагӣ, ҳозир худам ба зӯр доштам. Машт каба. Зала қир қир қира. Мӯниса хоҳаю чечак бени чечак. У куди қуродос пушба амма. Вес маршка хобаш омдост, якта шумо ба зӯр худтон доштиштед. Ҳа, бош дошташтам. Сони мана ҳам кунам бедорстам. Яхте. Шумо ҳам кунед саз бедор мешид? Саҳар биён ҳам ки мехезид? Ман унткада унтка ҳар рӯз ман ҳам хун мерам. Аҳа. Бача қаппак будагиша боваритон ҳайме? Бача қаппак ҳаққони ҳайме? Ҳа, ҳаққони ҳа. Куҷонда ҳай вай одам? Унҷо вой мекунам. Вой мекунам. Ини одамча, а? Ин одамчи мо ҷон кучуқча. Ҳама чизи дузда дузда одами ҳаққони рафтост ки холтошба меомдо. Ягон бор дидагими шумо? Афташ чӣ хеле? Афташ мо. Манам туе, не е. Анҷомаш чӣ хел? Анҷомаш бутун дори. Бача меандозад ме? Ҳа, якҷо мемонду, бача бенам вай мекунам. Ядози ҳамне хоб дидам, бачаҳои дӯстдоста бас. Аз телевизор дидам, сони бачаҳои дӯстдост, сони якташ бенам халташ нест. Яхте, ва куҷо андохтасан ва бачае? Ҳама бачаҳои халташба андохтасу бенаш якта замин ба ҳамаша андохтаст. Сони ҳамаш қайтида гурехтааст. Бача қаппак бечи? Ҳа, бача қаппак халташ ҳама ше унтункада биравонду, тунка зинда кунон, сони зинда шуд. Ва лингаш будааст, я бача қаппаканда? Сони ҳамаша даронда даронда ҳамаша ҳамтика ҳамтика печалак занонда. Ғалдонаш ба мондагӣ. Сон ғалдонаш вай шудагӣ. Даридагӣ. Ғалдон дарид? Ҳа. Ё шикастме? Дарид. Гап гап ҳайки шаҳранде зимистон бе света мекуштия. Ҳа, света ярӯзи кушта. Хуб. Сиресе света сони куштама шалап пилам хоб рафта. Свет мурад, сразу хоб мерид. Ҳа. Да. Сире свет мура, ҳама шок шуда мемонад ҳама. Кӣ мемехешти мо? Ҳама дагав каду кадамонди. Ҳайрон шудоми свет мурад? Ҳа. Дилма кор каду ника шунамонди. Ҳайрон шудагӣ де, шумо шок шудагӣ. Шунамонди. Шудагӣ. Свет несте, торикка ҳам бо шумо нақстар бенам гуфтагӣ де? Ҳа. Шумо йогурта наз мебинед, не? Не. Чува? Ҳеҷ чизе нағз намебинам. Фақат ки ҳа боли нағз мебинам. Зея? Колбаса, укроп. Колбаса, укроп. Колбаса, укроп. Колбаса. Сони картошкача қадаган не колбаскача сир худам сохтам. Вай, молодец будед шумо. Сони колбаса, укроп. Сони вай нағз мебинам. Зе буд? Ё колбасаи укроба аралаш мекунад, авқотчи зӯр мешавад, шуд? Колбасаи укроба аралаш мекунем, сони вай меанзим, каути меанзим, сони аралаш, аралаш, аралаш мекунем, мебуривем, мебурим, мебурим, сони ядам 40 минут меистем. 40 минут меистем? Ҳа, меистем. Одам ганда гушта мемондааст э? Ҳа, вай 40 минут ба миён бойну. Да. Ҳа, ҳамба мана ҳам худума дастама хойдаштам, хойдаштам. Мепоидде? Ҳа, сони ғайда. Шумо худтон пухта метавонед ба авқота? Зеҳо бо пухта метавонед? Вай, укроп. Не. Зе буд? Вай, авқоти ош. Ош. Тел. Тифтел. Тифтела унтунтка тӯпчика унтунтка мехӯронӣ. Тӯпча бозӣ мекунед унтунтка? Не, унт мекунӣ, нашба унт мекунӣ, сон кугояча меша, сон ғижим ғижим мекунӣ, тӯпча ҳамаша мемонӣ, ҳама чиза вай мекунӣ. Чо мекунӣ? Вай, аллаш мекунӣ. Сони бинед, ки тифтел шӯрбо мешавад. Ҳа, тифтел шӯрбо. Тел мекунӣ. Да. Шумо ба пешатон бе якта аку саволи важный де, дутта сумка истодааст, якта сумканда зе назм бинам гуфтед? Вая, тифтел, картошка. Картошка, майлаш. Якта сумканда тифтелки, картошка, дуюмашанда китоб, китобое ки которые фаҳмиштона, фикронтона зӯр мекунад де, мактаба бутун. Ҳам хонда мешинам. Сони шеъри зӯраш буд, афсона буд, афсона буд, набуд ки якта. Майлаш, гуфтан гиред, ман гӯш мекунам. Вай будаги буд, аюдам бурум, аюдам бурум. Ман гуфта истами тове то ёдтон омданише. Не, ман худам ёдама биёрам. Сони дутта сумка ҳай, якташанда пул ганда мӯл, дуюмашанда китобое ки которые фаҳмиштон нағз мекунад, фикронтон зӯр мекунад, ақлу тамизи зӯр мекунад. Манамун ҳай, кадомиша выбор мекунед а дутта сумка? Пулами ё ақлу тамизи зӯр мекардагиеме? Пула. Пуле? Пул даркор. Пул даркор. Чо мекунед пула гифта? Пула гифта чо мекунед? Пула гифта ҳама хӯрда хӯрда. Ман калон шавам, майса мешавам, агар ягон ҷиҷикла ҳама меқапаму халти ҳама меазаму, ман ҳам товида, ман ҳам ту мекунам. Ба маънӣ мекунед на сони бемаъниҳое? Сони колка утунка мешинам. Зе киди? Котке. Не, Коти дурӯғида. Чиста барои тарсонданде. Худи ҳаққони, ҳақорият ки худи ҳаққони мегум. Дига мешина абдурнашкана ваҳу мехатаду медор мешти чӣ башро пайда. Гӯш кунед, шумо а духтур метарсед ме? Не. А угол чӣ? Ягон бо угол кардагиме? Шумо духтур угол кардагиме? Угол кардагӣ ман бекор гаштиги. Моидим диглама угол куна гира мекардам. Ёдам фаш чизе гуфта кунам. Гира мекардид? Када гира мекардам. Сони ёдам фаш кунам гира мекардам. Вообще нафаҳмидед, ҳам ту ҷизе карда дома? Ҳам ту орбои ҷиз. Ҳадо ҳичи нафаҳмидед, дад дад кардагишам не? Ҳозир ҳам угол куна ҳичи неман ба. Да, не, ҳичи гирӣ намекунед, а? Не ки рави диги пеши духтур биди, сони мебинем, а ҳоле. Ҳозир хел гуфтосиду. Ҳозир ҳаққошка мегам. Дурӯғ намегам. Шумо гапи дурӯғи гандам бинда асёх. Ганда мебинам. Ягон кас шумо дурӯғ гӯн, чо мекунед? Сони ман ярӯзи дадом ки ҷон амкам ки ҷанг кардам ки. Ҷан чизеро ҷанг Сони кардед? Ман бурдам. Ех, бокс ме? Ҳа. Шумо бокс бе устоме? Ман мушкада задам, амка парита рафтам. Парита рафтам? Ҳа, дида. Гап нест. Якта одам 112 сола шудааст, ин Книга рекорд Гиннес ба даромадиам ва одам ҳамун чӣ хел умр дидагӣ, ки чӣ хел чоқ кардагӣ, ки умраш дароз шудагӣ, зе кор ки гаштагӣ? Умраш кӯтоҳ шудаги. Вай, унда чиё сола шудаги, пир шудаги. Не, 112 сол шудагӣ ва пир шудагӣ, но чо када гаштагӣ ӯтонба, чо кадан накор ки михе умри дароз бинад? Якта фӯюба хӯравам, дандонам ғалтид ки хӯравам, сони вай шуд. Зе шуд? Ай, 50 дирам монда бира. Яхте. Вой, ман ҳама қадар унда силон сола боем буд. Не, е, 50 дирам монда рафтам? Ҳа. Як сӯ намондиянде? Якса ман ақал 50 дирам ча. Мондиям да. Шун ба якта савол тиям. Майли? Ҳеччи меохӣ? Ҳа? Вақтатон намегирам, е? Не, чи? Ҳеччи ме, панҷшанбе ва гӯед, якта проблеми глобальный. Ҳа. Ҳама чиз қимат шудааст. Ҳа. Кай рафтид? Коронавирус омдааст, ҳама чизо қимат шудааст. Вообще. Ман касал шудам, касал шудам, ай сирам шудам. А телефон дадам. Аввайми нархҳои дида саратон дард кард, не? Ҳа. А сирам гом сони аям мулкада чағ занондам, печилакдам, самбат кардам. Сони анти ай гудум, сони хесто чабар закон. Да, дарди сар монд, не? Ҳа. Панҷшанбе кай рафтид охирин бор? Панҷшанбе ва дина равам. Хуб, зе шуд? Ҳа? Не. Ман ҳамчка гурондоз, ман унҷа кунам гурондоз. Кимо ғурондоз? Ҳа. Кимо ғурондоз? Ҳама гурондоз, гурондоз. Чизе ғурондоз? Ҳама чиз. Мана. Шумое чӯ меғуронад ох шумое? Охо, ман ба маъни духтари ба маъни. Ҳа, духтарчи ба маъни чӯ меғурондааст худо? Ҳа, соати 2 омдимо. Вай, анча харид кеттоме? Ҳа. Здравствуйте, саломаш здравствуйте мешад. Англисиш ба чизе мешад? Англисиш ба ассалому алайкум мешад. Англисиш бе? Ҳа. Барои англисиша нағз фаҳмидан чо кардан дар кор, медонед? Не, ҳа, медонам. Чо кардан дар кор? Вая. Англисӣ рафта- дар кор. Хор рафтан дар кор? Куҷо хор рафтан дар кор? Ҳар рӯз англисӣ ва Ҳа, англисӣ представить ки хор рафтан дар кор. Ҳа. Лекин ман шумо бо якта варианти зӯрша гӯем. Ҳа. Хон нарафта. Ҳа. Аркон ба меред. Ҳа. Языковой центр яко. Ҳа. Сразу ёд мегиред. Хон нарафта. Бедоринда. Бедор бошед, ҳам ту месам, ҳам ту адо меша. Ман муаллима бошам, ман ҳам чика мештам. Бачаҳо, ҷим мегуфтам. Хуб. Шумо калон шавед, худтон ким мешавед? Ма муаллим мешам, сон муаллим мешам. Ҳар ду кор, дутта дутта ҷо кор мекунед де? Ҳа. Лекин талаботон ганда метастиганда, ага маълим шавед. Муаллима шанам чай чайка гира када вайша дӯста мешина. Не, анча азоб метидми оли талаботони? Зӯр метия. Ҳамаш бу ду намонидми охир? Ҳамаш ба ду метия. Не, чува? Ваҳо, мана ҳар рӯз зиқ мекард. Кадомиш? Якта Аҳмадҷон ҳай ҳам. Аҳмадҷон, хуб, чанд як сола. Чанд сифатонме? Як сола. Як сола. Ҳа, вай пеш вай бидиги, малча бидиги, чумеча боя. Хуб. Ҳамун соли вай мекарди, вай мекарди. Гира мекарди, гира мекарди. Шумои зефти зиқ мекунад Аҳмадҷон? Аҳмадҷон, мана ярӯзи Марисава буда омада. Шумоме? Ҳа. Пас хондид зиқ накун гуфте. Соли агар вай кунӣ, ман ҳамин ки мепаронам гуфта. Унту, унту, Ҳа. унтушки. Ҳа. Ҳа, ки шиқду ки кадам тираш набуд, акун тир меандозам гуфтам, унтукадам, унтукадам. Таъсиб мисони унтукадагитон? Ҳа. Ба ҳамун ҷим. Ҳа, ба ҳамун ҷи Аҳмадҷон. Соли унтукадам ярӯз шилаппи када дарс тайёр киштаз. Ба ҳамун сон дарси мехондагӣ шудми бача? Ҳа. Анча нағз тарбия кардиде. Вай бозича буд. Их, фақат бозӣ мекард. Гап нест. Ягонта o'toqi наздикатон ҳаймиш монда? Ҳа, вай ҳай Фанаҳроз ҳай, Раҳимҷон акомай. Фанаҳроз тоқи сайли наздикча, манақча. Эқча наздик. Ҳа. Сахт наздикшон ки? Сахт наздикшон, манақата наздикашро. Раҳимҷон ком. Раҳимҷон ако? Ҳа. Акои худтон мегӯё? Ҳа, худи худам нею. Ки ка? Ҳам ту хеш ме. Алидзе. Амак бача меё? Ҳа, ваю майдача не. Ҳа, каломе? Ҳа, калом. А Имҷонком чанд сола гуми, як сола ва ё 2 сола. Яхте, қива калом буд ян охир. Ремҷонком калом, аммая шумо шумо мегӯям. Ҳам ба шумо ки ошно, а? Ба маъни. На, ба маъни шумоям духтарчи ба маъни ку, ҳарто ҳам ба ошно. Ҳай, ягон чиз гуфтанитон ҳайме камеро, ягон каси маслиҳат метидми ё Аҳмадҷон беме? Аҳмадҷон. Ягон гуфтон ҳай мана? Салом мегӯям. Аҳмадҷон ҳамин мана ҳам ку. Ҳам ту када Аҳмадҷон дарсота кун гӯед камеро. Зоҷон када сеждас хабар шуд. Хоб дидам. Аҳмадҷон ҷимши. Ана Аҳмадҷон ҷимшин. Ҳозир ман мерам гӯед, пистолетчам ки. Ҳозир ман мерам пистолетам ки. Мана калонаш.